ассалому алайкум дӯстони азиз. Дар видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинҳои фурӯшӣ ва дисе хабари дигар. Видеоро то охир тамошо кунед ва лайк монданро фаромӯш накунед. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар вебсайти ман ё вайбери ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. видеонавора сар мекунем ай хонаҳои фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед ва аз нархҳои хонаҳои фурӯшӣ шумо бохабар мешавед. якум хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Душанбе, Рудакӣ, Ленинский район. 5 сотиқ заминай 4 дар хона ҳаст. хонара нав ремонт кардагианд. бо ремонти замонавӣ таъмин аст. кухни, подвал, туалет, баняш ҳаст. дегдонхона ҳам доранд. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 300 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед ва видеоро тамошо кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. дукомната квартира дастаи этаж қарор дорад. 46 метри квадратӣ. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. баня, туалет дора. документош 100% аст. нархаш 165 000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, деҳаи Чавалай, территорияи ваданасос. 6 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 200 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. ҷош ҷои беҳтарин аст. ҳар саҳар мехезӣ ай хоб, ҳаме адирда медави боло, медави поён. махш мекунӣ. ай баландӣ бода ҳавои тоза мегирӣ, суҳбат карда мешинӣ. ҷои беҳтарин аст. хай хулосаи гап ки агар шумо харидор бошен, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 4 сотиқ заминай 2 дар хона ҳаст. кухни ҳаст. об ва свет дора. документам дорад. нархаш 80 000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. 8 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. хона без ремонт, коробка аст. чихе ки шумо дар сурато дидестен. документош 100% аст.
хонара срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 125 000 сомонӣ. Агар ки харидори аниқ бошад, бо ҳам савдо ҳам карда мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Мо мегзарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Туз, деҳаи Ватан, совхоз. 15 сотиқ заминай, ду дар хона ҳаст. Ду дар хонара капитални ремонт кардагиянд. Документош 100% аст. Об ва светаш ҳаст. Бо 15 сотиқи дига отдельно дора. Обши 30 сотиқай. хонара срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 100 000 сомонӣ. Агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 26-ум микрорайон. 6 сотиқ заминай, ду дар хона ҳаст. Об ва светаш ҳаст. Документош 100% аст. Гирдаш маҳкам аст. Нархаш 200 000 сомонӣ. Агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. Калодис 6x7 барои канализатсиям доранд. Дарвозаи калонам часпондагӣ. Агар ки харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Дайво Некси. соли бароришаш 94 сол. Объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. Коробка передач механик. кузов седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Гипразем. Нархаш 12 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. соҳибиш мега срочно фурӯхта мешавад. сум дар корай ба ҳамин хотир мефурӯша. мошин ягон дард надорад. агар ки шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. Занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Имо доранд. мошини фурӯшӣ Дайво Матис. соли бароришаш 2001. объём мотор 1.1. сӯзишворияш бензин. коробка передач автомат. кузов хачубек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. 1 сола документ дорад ва тренировкашам 1 сола. нархаш 26 000 сомонӣ. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегзарем ба дигар мошинҳои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Лада Перора. соли бароришаш 2015. объём мотор 1.8. сӯзишворияш бензини холӣ. коробка передач механик. кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин состояниш 100% аст. ягон дард надорад. нархаш 57 000 сомонӣ. боз савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. касе харидори аниқай, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. Агар ҷои хонаем, агар ҷои мошин, агар ҷои заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария бинависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агар ҷое ки шумо гуфтем, мо ҳамонҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо видеоро падилитса кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.